Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди тозатарин ва беҳтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Ва пеш аз оғози навор ба ҳамаи шумо миннатдории худро барои дастгириётон мерасонам ва гуфтанем ки дастгирии шумо рӯз аз рӯз ба мо илҳом мебахшад ки беҳтарин наворҳоро баҳри шумо омода кунем. Боз ҳам ташаккур барои дастгирӣ. Акнун бошад биёед навори имрӯзаро оғоз мекунем. имрӯз ташкилоти UFC байни Майкл Чендлер ва Ҷастин Гейҷ як онлайн пресс-конференсияи кӯтоҳ гузаронданд ва журналисте ки дар якҷоягӣ бо Чендлер нишаста буд ба Гейҷ савол дод ки оиди Майкл Чендлер чӣ гуфтанӣ дорад ва пеш аз оне ки Гейҷ ҷавоб дод, Чендлер ба Гейҷ муроҷиат карда гуфт ки ягон сухани бад назан, чунки ман низ дар ин ҷо қарор дорам ва Гейҷ дар ҷавоб чунин гуфт: ман дар бораи ту ягон чизи бад гуфтанӣ нестам. Не ки ман дер боз шуд ки бо шахсе ки дар ҳақиқат ба ман маъқул нест ҷангидагӣ нестам. Фикр мекунам ки охирон чунин рақиби ман Ҷеймс Вик буд ки ба ман маъқул набуд. Барои ҳамин ба чеҳраи ту зарба задан ҷолиб мешавад. Ман доимо кайфият мебарам вақте ки бо шахсони бадмедидагиам меҷангам. Ман барои ин кор ягон баҳона надорам, аммо чеҳраи ту ба ман маъқул нест ва ман мехоҳам ки ба ӯ зарба занам, гуфт Гейҷ. ва Чендлер табассум карда дар суханҳои Гейҷ чунин ҷавоб дод: медонӣ, ман ҳам фикр мекунам ки ин кори ҷолиб хоҳад шуд, гуфт Чендлер. Хотиррасон мекунам ки муҳорибаи Ҷастин Гейҷ ва Майкл Чендлер бояд ки рӯзи 7 ноябр дар турнири UFC 268 баргузор гардад. ҳамчунин Гейҷ оиди муҳорибаи чемпиони вазни сабук Чарлз Оливера ва довталаб Дастин Порье прогнози худро дод. биён суханҳои Гейҷро гӯш мекунем. фикр мекунам ки Порье Оливераро шикаст медиҳад. ман ба монанди пешина ҳоло ҳам боварӣ дорам ки Чарлз Оливера дар дарунаш рӯҳан суст аст. ҳатто дар дарун не, балки дар боло, чизе ки аён аст. Майкл Чендлер ин чиза нишон дод. барои ҳамин ман фикр мекунам ки Порье ӯро мешиканад. бо фишор ё бо орзуи сахт намедонам, не ки медонам ки Оливераро мешиканад. бигзор ки Оливера нишон диҳад ки ӯ аз он шахсоне нест ки мешикананд, чунки ман то ҳол аз баромадҳои ӯ ҳайрон нестам, гуфтааст Гейҷ. чемпиони UFC дар вазни 57 килограмм Брендон Морено гуфт ки кай ба қафас нияти баргаштан дорад. биён суханҳои чемпионро гӯш мекунем. ман мехоҳам ки моҳи декабр муҳориба гузаронам. имсол ман танҳо як муҳориба гузарондам, а пеш бошад тақрибан то 4 муҳориба мегузарондам. ҳозир вазъият дар вазни мо каме нофаҳмост. Аскар Аскаров осеб дорад. ман ӯро довталаби рақами 1 мешуморам, не ки ӯ осеб дорад. Коди Гарбранд танҳо баъди моҳи декабр озод мешавад, дуруст? барои ҳамин ман бояд каме сабр кунам ва мебинем ки чӣ гап мешавад. сеюм муҳориба бо Фигередо маъно надорад, аммо вазни мо дар вазъияти нофаҳмо қарор дорад. барои ҳамин шояд ки сеюм муҳорибаи моро ташкил кунанд. агар гапа ростша гӯем, пас ин муҳориба барои ман тамоман шавқовар нест, чунки мо аллакай 2 маротиба ҷангидагием. не ки ман ҷанговарам ва Любой Визовро қабул мекунам, гуфтааст чемпион. чемпиони пешинаи UFC дар вазни сабук Ҳабиб Нурмагомедов гуфт ки аз байни рақибони ӯ ки аз ҳама зарбаҳои сахт дошт. Гейҷ: ин шахс аз зарбаҳош ба монанди зарбаи мошини боркаш аст. маро ягон кас аз Ҷастин Гейҷ дида сахттар задагӣ нест. зарбаҳо бо дастон, бо пойҳо, зарбаҳои дасти чап, дасти рост, аперкот. медонен, ман ӯро маҷбур кардам ки маро занад. вақте ки ман ба қафас баромадам, ман фикр карда гуфтам: хуб, ман ӯро ба чуқурии уқёнус мебарам. ман ӯро маҷбур мекунам ки дар стойка хаста шавад ва баъд ӯро ба замин афтонда шикаст медиҳам, гуфтааст Нурмагомедов. хотиррасон мекунам ки маҳз баъди муҳориба бо Гейҷ Ҳабиб Нурмагомедов карьераи худро ба анҷом расонд. дӯстон, ин буд хабарҳои имрӯза. ҳатман фикру ақидаотонро нависен, дар канал обуна шавен. то бозид хонободу сарбаланд бошен.